тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо як дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube тамошо кунед. раиси ҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 4 ноябр ба Аврупо сафар кард. Дафтари матбуоти президент гуфт, Эмомалӣ Раҳмон бо сафари расмӣ аввал ба Швейтсария ва сипас ба Фаронса меравад. ҷузъиёти барномаи сафар ҳанӯз маълум нест. Президент Эмомалӣ Раҳмонро дар ин сафар ёвараш дар умури равобити хориҷӣ, вазирони иқтисоду молия, энергетика ва захираҳои об, саноат, раисони кумитаи сармоягузорӣ, рушди сайёҳӣ ва раиси бонки миллӣ ҳамроҳӣ доранд. бори охир президенти Тоҷикистон соли 2016 ба ҷумҳурии Чех ва Маҷористон, ду кишвари узви иттиҳоди Аврупо рафта буд. Бинандаи арҷманд дар сурати дастрас шудани тафсилоти иловагӣ аз сафари раиси ҷумҳур ба кишварҳои аврупоӣ дар барномаи ахбор шуморо дар ҷараён хоҳем гузошт. бинандаи арҷманд ҳафтаи гузашта дар барномаи ахбор мо аз зиндагии як зане ки бо шавҳару фарзандони бемораш 4 моҳ боз дар як чордевори тангу тори вагони оҳанӣ зиндагӣ дошт гузориш дода будем. ин оила дар вагоне ба сар мебурд ки имкони ғунҷоиши ҳамагӣ 2 нафарро дошт ва ягон шароите барои зиндагии ӯ ва кӯдакони бемораш вуҷуд надошт. бо гузашти 2 ҳафта аз пахши ин гузориш, бинандагони хайрхоҳ ба кӯмаки ин оилаи серфарзанд шитофтанд. айни замон бо кӯмаки онҳо ин оила ба як хонаи иҷора кӯчонида шуда маблағи иҷорапулии 4 моҳаашон низ пардохт шудааст. ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе дигар бора ба суроғи ин хонавода рафта бо шароити нави зисту зиндагии онҳо ошно шуданд. бинандаи арҷманд мунтазир бошед, дар барномаи ахбор аз ҳаёти ин хонавода ба шумо гузориш хоҳем дод. зодрӯзи духтари раиси ҷумҳур дар сархати оҷонсии давлатии иттилоотӣ. хабаргузории давлатии Узбекистон УЗА рӯзи 4 ноябр гузориш дода дар бораи зодрӯзи Саида Мирзоёева, духтари калони президенти кишвар Шавкат Мирзиёев, гузориш дод ва онро дар сархати хабарҳояш ҷой дод. дар давоми рӯз гузориш дар бораи тарҷумаи ҳоли ӯ низ нашр шуд. Саида Мирзиёева дар моҳи январи соли равон ба мақоми муовини раиси оҷонсии назорати мухобирот ва расонаҳои ахбори умуми Узбекистон таъин шудааст. бисёриҳо нигаронанд ки мабодо Саида Мирзиёева мисли Гулнора Каримова, духтари калонии президенти собиқи ин кишвар, аз қудрати падараш сӯистифода накунад. ин мавзӯъро дар барномаи ахбор бо ҳамкоронамон аз бахши узбекии радиои озодӣ матраҳ хоҳем кард. қарзҳои бебаркаши чин доме барои кишварҳои хурд. Як пажӯҳишгари амрикоӣ мегӯяд, чин ба кишварҳои мисли Тоҷикистон қарзҳои зиёдеро медиҳад ва дар ниҳоят эҳтимол кишвар қудрати бозгардони онро нахоҳад дошт ва маҷбур мешавад ба ҷои қарзҳо ба чин сарватҳои табиӣ ва миллии худ назири конҳои тилло ва нуқраашро тақдим бикунад. ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе бо ин пажӯҳишгари амрикоӣ суҳбат доштанд ва аз ӯ пурсиданд ки чаро ӯ қарзҳои чинро доме барои кишварҳои хурд медонад ва чаро кишварҳои ғарбиву амрико ба иқтисоди Тоҷикистон сармоягузорӣ намекунанд. дар барномаи ахбор ин суҳбатро ба шумо намоиш хоҳем дод. мақомоти чанде аз шаҳрҳову вилоятҳои Русия аз ҷумла Москву, Тюмен ва Самара эълон доштанд ки сар аз соли нав нархи патенти муҳоҷиронро боз боло мебаранд. муҳоҷирони кории тоҷик асосан бар асоси патент фаъолият доранд ва маҷбуранд ҳар моҳ бахше аз даромадашонро ба ҳайси андози давлат пардохт кунанд. нархи патент то чӣ ҳад боло меравад ва рӯи зиндагии муҳоҷирон чӣ таъсир хоҳад гузошт? дар барномаи ахбор баррасӣ мекунем. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодисаи дигаре рух дод, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои озодӣ дар Facebook Одноклассикӣ ҳамроҳӣ кунед.